Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Шодазон ҳастам, ки боз ҳам бо мо ҳастед ва видеои имрӯзаи моро тамошо карда истодаед. ҳозир мехоҳам барои шумо анамихел ваёра нишон тиём. Суртикора костюмои дарози ҷинса нишон тиём. Туркиян беҳад хушрӯ, ҳам сифатошон, ҳам моделошон. Марҳамат, агар дар кор бошад, метавонед омада аз корвон тарафи анамин ҳафтум дарвоза, тарафи мираж ҳамин чизора дарёфт карда харидорӣ кунед. Ва фикрам 64-ум дукон буд. Беҳад хушрӯай. Анами ҷинсошам ҷинсои ваяй ғавсакай, мисол ҷинси тунуки вай нест. Ина марҳамат, размерошон то размерои намин 54 56 ҳам хеле ҷинсо ҳастай. Барои ҳамин метавонед ки ба ҳазур омада аз наздик бинед, касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед. Нархи ҷинсо 250 сомонай туркӣ. Дарози хушрӯ. Анами светш беҳад хушрӯай рангаш. Ҷинси сафедчаяй. Кабути хеле сафедча. Ана ин тёмнишам ҳастай. Чӣ тавре ки дида истодаед, иҷада чанд моделай. Ҳар яташ ҳар хелай. Набинед кадомеш ки шумода дар корай, бо хубтарак метавонед пурратар аз наздик бинед. А касоне ки мехоҳанд ки мо доставка кунем ба Русия, пас метавонед анамин комментария дама рақами WhatsApp ма мемонам, шумо нависед ва дар уҷа ма бо пурратар мефаҳмонам ки ба кадом роҳ мо ба Русия равон мекунем ва дар чанд муддат рафта ба дасти шумо мерасад бор. Дар иҷа ҳозир дигар чизошам ҳаст. Ман шумода нишон метавонам, тамошобинони азиз. Жимпирои хушрӯ ҳастай ва инчунин ҳиҷобо ҳастай. Метавонед ки ба ҳазур интихоб кунед. Ана и курташа и тунуктаракай. Рости нархи ҳамеша напурсидам. Шояд ки нархи анамино боша. Нархи ҳамун костюмо боша. Иҷада буркини пурсида будан и ваяй. Купальники маҳкам. Инами хел будай, лекин румолуш нестай дӯстони азиз. 150 сомон гуфтанд. Ман як ҷода пурсидам, ам хел хоҳиш карда буданд подписчико. Як ҷода ёфтам. ҳафтум дарвоза, якум рияд. Магазинояй. Биёед хитонбо бинед. Иҷада боша ина ин жимпирои беҳад ва беҳад хушрӯ. Ино размер надоранд. Ино ҳамаш ҳамин жимпирое ки айни замон шумо мебинед. Безразмер ниян. Нархошон 150 сомонӣ. Рангошон аҷоиб рангои хушрӯай. Моделошонам бисёр вақт пурсон шуда буданд духтаро ки навис ба мо ҳам хел ба навор гиред ягон хел жимпирои хушрӯва. Агар ёд дошта бошед, дигар намуд жимпирои занонара ма видео карда пешниҳод карда будам, вале боз ҳам нависта буданд ки камакак бо чӣ тавре ки меган молодёжнитарам нишон тиҳед. Ва инак манзури шумо мегардад анами хел фасоно. Жимпирои ғавси бад нестанд ино. Тунукан. Нархошона чӣ тавре ки аллакай гуфтум 150 сомонӣ. Дӯстони азиз, интизор шавед, боз ҳам видеоҳои нав мебироя ба наздикӣ ва умед дорам ки моро дастгирӣ мекунед. Ана иҷада бо ҳаст анамихе моделош. Ино ҳамаш ҳамин суртюку, анамин ваё, туникаву дигар чизо жимпиро. Чӣ тавре ки ман фаҳмидам 150 сомонӣ гуфтанд. А касоне ки мехоҳад ки мисол оптум гира 150 сом нархи донашай. Касоне ки оптум гирифтан мехоҳад, бо арзонтар мешавад. Нависед бо мисол гапзанон мекунем. Ана инҷа бинед. Ино ҳамаш ҳам рангошон хушрӯ ва ҳам фасоношон. Ирам бинед чӣ хел фасонаш хушрӯай. Остинаш ранги колокольчикай. Ана и костюмои вай ҳастай. Чӣ гум строги. Материалшон ранги материали плашовка буринай. Ду ранг дора бинед. Баъд тёмнасини ҳам дора, 3 ранг қариб. Инам нархаш ҳамин хел. Инош некем дӯстони азиз, размерошон балшмерка нестай. То анами 50 ҳаст тамом. бисёр вақт хоҳиш мекунанд ки балшмеркорам ба навор гиред. Рости куҷое ки ман мерам ба наворгирӣ, анамин камай балшмерка. Чӣ аз курта боша, чӣ аз дигару дигар чизо.
яна ҷимпирои болорам нигоҳ кунед. Нахе моделоям ҳастай. Хостум пурра нишон диҳам, то ин ки интихоба хушрӯтар карда тавонед барои худ ё ин ки барои наздиконатон агар харидорӣ кардан хоҳед. Иноям ҳамхела 150 сомонӣ нархшон. Ана баъд ана ин остиношон 3/4 боре мебиёя. Ана ин мехдороша ҳам свети гарчичневӣ дора ва ҳам свети сиёҳ дора. Дарозишон хеле хушрӯай, дарозишон на дарози бадай ва на калтаяй. Айҷада бошена бо ҳаст тигмадоро пешашон тигмакатияй. Беҳад ва беҳад моделҳои хушрӯ чӣ тавре ки гуфтам. Инчунин ҳаст курткаҳо. Рости гап нархи курткаҳоро напурсидам. Чӣ тавре ки медонед ҳозир ки вайш нест, мавсимуш нестай. Ҳамхе ман ҳамин дукона ба навор гирифтам ва дар инҷа курткаҳоям буданд. Якбора нишон додам ки агар шумода дар кор боша метавонед омада бинед. Инчунин ҳастанд ҳамихе рубашкаҳои хушрӯ дароз. Агар хато накунам нархи ино 100 сомон буд. Пахтагиян дарозан то зонура места тақрибан. Размерашон то размери 50 буд. Ба ҳастанд ҳамихе безрукавка. Безрукавкаҳошон кам мондагиай. Агар хато накунам ишам 120 буд ё 150 буд безрукавкаш, барое ки медонам ки жимпироша 150 сомонӣ гуфтану. Анами безрукавкаҳоша хушрӯ напурсидам. Хай агар барои шумо дар кор боша харидорӣ кардан хоҳед, баъд бори дигар ки рафтам мепурсам пурратар нархша. Иҷада бо ҳаст ана инаму дош. Ана ози капюшон доштагиш беҳад хушрӯвай. Ози аз наздик бо ма шумода нишон метиҳам. Ина иноям жимпирои дароз 150 сомонӣ дӯстони азиз. Чӣ тавре ки гуфтам ино ғавси бад нестанд. Тунука мисол баҳору тирамоҳда пӯшида мешава. ина марҳамат моделошон. Ҳозир бо сабзи дигарира нишон метиҳам. Ана ин капюшон дора, худаш дарозай қаддаш. Размер надоранд ино. Ино беразмеранд. Стандарттай мисол ки одамое ки мисол мехоҳанд аз размери 44 то анамин 52 размер метавонанд анамин намуда харидорӣ кунанд. ина материалашон хеле тунукакай. Кисса дора, пешаш замокатяй. Ина рубашкаҳо. Чӣ тавре ки гуфтам рубашкаҳо то зонура места тақрибан. Дарозишон остинашон дарозаки хушрӯвай. Анамин гулош бошам хел клеткаҳои чанд намудада бо банд дора миёнашда. хоҳед мисол бандша мебанди дар миён, хоҳед ҳамихе вай кушод мемонед. Иҷада ҳаст ҳамихел ва ё костюмчаҳои инамин мехҳо. Марҳамат. Ино агар хато накунам 250 сум буд нархаш. Инчунин ҳиҷобо ҳастай. Ҳиҷобо рости ё 250 буд ё 280. Хай харидор ки бошед шумо дӯстони азиз, боз ҳам ман рафта якбор дига аниқ карда ба шумо нархша гап мезанам. Агар ки касоне мехоҳанд харидорӣ карда омада, пас биёед Корвон 7-12 64 магазин анамин намуд ва ёра харидорӣ намоед. ина дӯстони азиз